Rahim Production. Bismillah. O tacın olmadı. Ha bacım. Şu vardı. Çiğ vardı. Ha bacım zannetmedim bu çıkıyor. Kan dadı maşın. Bacım bombola doğardım zannetmedim. Ha çiğler. O tacın yakıtı tırnakış zahmeti. Ay ami kheli ay bacım. Ya bacım kalbide durma. Kanişna. He kanzane bacım he cüvonlardan. Rahmet bugu akata. Rahmet bugu. Rahmet. Ya hizmet kadar ina Froneniş haydi ha. Çıkala taylak çobaça. Maşallah. Murat. Nazana. Arkadaşım. Ama hamaş barıkta çilacım. O şava baça. Hama galogini taylak falan hamaş barıkta. İyice nigah aysi bir baça. Fro. Hamaş barık çilacım. Hamaş barıkta baça. Hatot baça. Çıkala gombol. Zurata. Nağza yok ki. Hamaş barık taçilacım. Ha haydi. Baça can ham joy guftakin da bande. Çilacım baça her ya çamik şu. İnan fakat to çil ruz inami tuyta to çilat romadana. Fakat korut buh baça. İli kakota müstahkam ki arus hametum bolos tenkada namun baçam. Fahmidi? Çilacım. Hammaş baray xuta baçam. Bu kuş bu baçam müstahkam ki zana metumut baçam nabada bolos tenka rangi kuklan namun rabota mehnat ki manda nivera bu söz. Fahmidi? Kabineste o tacın rabote. Ay, jolly होता है। Dedi. Bak farklı ha? Ne duranıyoruz ya? Daru Yine dostun azı. Ne cumaysa? Kadın. Çok çizi bak. Mişta. Dedi dostun aziz. Mahine ra talxa kafka. Yüce dıt tabudayı. Yine boyataydı ya. Yine. Mahine bunu güzaşlı o. Lojo. Mara nigo. Mara bor nigo ke. Mara bor nigo. Oş mehri. Oş mehri. Ana. Oş kını. Oş mehri. Ana alu babi. Ya şunu adamı mega ki. Şunu kora dore da YouTube meşine kontana bre ya kori diga ki. Misona. İ sayra xanıkşa bro vardı sa. Bachai mugam bu. Labat. Aç kri. Mohi. Rahim Production. Ina salam alaikum do'ston aziz. Havodoroni Sonai Rahim Production. Ina damoi Rajab yak osh khair kardesem baroy подписчикон барои ҳамсояи азиз. Ина мардуми ғариб касе мехоҳа ош бихӯра дар хонааш ош кина бизана. Ина бовар кунед аҷоиботи ошаи гӯшт дорад ба фикрам гӯштоша диздидем. Ина гӯшт доштай. Нагӯед ки ранги барнома як гӯшт дорад, чанд тамтари гӯшт дорад. Ина дӯстони азиз, дар байни оша кардан мурғоро бинед. Фархор да кана ниё чия. Абдулло? Чияй? Ай грех. Ина биринчи партофтана сар кардем. Аммо 5 килоро партоф десем, а? Хай тамом вагане созад. Лавананда бақапош. Ай мега намешава. Ҳам тамешава ки илои товба. ин озбо далша мебинем ки ош чӣ хел мепаза. Ё ош ланг мешава ё пухтагӣ. Ина дӯстони азиз алоша нигоҳ кунед. Инаи бачаи Раҳим. Ай мегреза.
аллакай ош мо қариб ки тайёр шид. Иншалло я ош беҳтарин мия. Бо мебинем а бачаҷоним а? Ҳа? Ош мехӯрӣ? Ош мехӯрӣ? Ҳа? Мо оша дам медозем. Ина дом доштани оши тоҷикӣ. Вале дорай контрол ба фикр ман. Ина мерем. Оша модарҷони азизи маклисай. Баъд бо он метем ки оши модар чӣ хел боша, то бо мазза ина гӯштош буромад. Ҷерас хурӯзиш гӯштош буромадисай. Rahim Production чо кадаси? Ина намебинӣ? Салом алейкум дӯстон. Як хел одамон мегӯяд ки шумо кор надоред дар YouTube мешинед кор кардам бире як кори дига кунед. Ина дӯстон ҳавлои Шералӣ додарам. Эҳсонҷон сиёка кеса она падар дастаи тавар тайёр кеса дар ин барфи. Мо ина дар қишлоқ ҳезим айда кардесем. Хостем ки мо ранги шумо саграи қишлоқи ина перчаткия даст монда надорем. Ина форма кандагӣ ина попши ба худо чо чоқ пушида. Ина гилгилак дорад дӯстон. Кор, либос муҳим намебошад. Рол бозӣ намекунад, муҳим қалби соф. Ина ба кадом хотир кунем ки дӯстон мо дар қишлоқ меҳнат мекунем, азоб мекашем ва роҳат мекунем. ин ҳама барои ано нафарое ҳастад ки қишлоқ ҳаёт кардагӣ буданд. Буи анами гаи гова, буи анами қишлоқ ҳаёт кардагӣ буданд дӯстон. Ба ҳам нафарои ина гов мол дар дуно алаф худаса ина авлодои Шералӣ, Калмоқ ҳама дар ҳамҷай. Ҳоз бо далича мебинед дӯстони азиз чӣ гап мешавад. Ба навбат тамошо кунед, роҳат кунед. Мамочка, как дела? Kalmurg, я овоз. Ина дар қишлоқ обед мешавад, ана хеле кор мекунем. Ин мирға додеса ина иҷа гово, ина иҷа ина гово хурдесан. Аллакай мо ин қадар ҳезум шикастем. Ина дӯстони азиз мегӯянд ки гудак кор намекунад. Ина бача бара бика. Уҷара, ана уҷара бара хокора. Хок дора бара. Бира. Ана уҷара. Бика. Ай меморим шей. Ина дӯстони азиз нигоҳ кун. Ай сати ба чанд километр баланд ай. Rahim qarib mara jar meka. Ина диде? Оли боло нигоҳ. Чанд қай дига мондагӣ ай. Миё, сампара бибинен. Айна моҳӣ дора ба. Моҳӣ дора охи. Опа. Алло. Қариб дар дурё мезад назад. Ина мутарраф кош чӣ гуфтани? нигоҳ кунед ай куҷо месад. Ман каскадёрам. Дор маҳина ишон. Ина апай маҳина боно. Сайёра. Метани гузашта. Боз як дек. Рафтем ку дар дурё. Биё рафтем, як ду се. Айда як гора иҷа мепари. Рафтем. Нигоҳ кун ина апай сайёра боно. Дарёи оби тоҳира гузаштеса. Камтар стоби камера нағелтун. Ина нигоҳ. Сайра гузаштеса. Ҳала нигоҳ ҳайбали девона ракишта. Ина нархулбет пен бачаи мугамбо. Бачаи мугамбо раби. Танак заре табупар. Апай сайёра ахир наши наскиша бурова. Ина апай маҳина боно гузаштова. Кулако, ягон ту даё иси нагзарем. Ҳайбали девона ракишта. Ина ҳайбали.